инак соли 2022 ҳам ба анҷом расид ва бояд бигӯем ки соли 2022 барои футболи тоҷик соли хеле фараҳбахш ва пур аз рӯйдодҳо буд. Зеро маҳз дар имсол се дастаи мо тавонист ки роҳхат ба ҷоми осиёро ба даст биёранд ва ҳам мунтахаби футзали тоҷикистон тавонист ки дар ҷоми осиё ширкат кунад ва бояд бигӯем ки ширкати мунтахаби футзали тоҷикистон хеле як ширкати бомуваффақона буд ки мо дар натиҷа тавонистем дар панҷгона ҷой бигирем. Ду рӯйдоди хеле фараҳбахш, рӯйдоде ки албатта ҳазорон мухлисонро маҳз дар ин варзишгоҳ ва дар варзишгоҳе ки футзалбозони мо дар он ҷо бо мунтахаби Россия бозӣ карданд ба ҳам овард. барномаи моро пайгирӣ кунед ва мо дар бораи ҳама рӯйдодҳои футболи тоҷик дар мавсими соли 2022 барои шумо қисса хоҳем кард. соли 2022-ро бемуҳобо метавон соли футболи тоҷик номид, зеро имсол барои аввалин бор мунтахаби миллии тоҷикистон роҳхат барои ширкат дар ҷоми осиёро ба даст овард. дар марҳилаи интихобии ҷоми осиё ки дар қирғизистон баргузор гардид, мунтахаби мо бо дастаи мизбон ва инчунин Мянма ва Сингапур дар як гурӯҳ барои дарёфти роҳхат мубориза буд. дар бозии аввал шогирдони Петр Сегет ба дарвозаи Мянма 4 голи беҷавоб заданд. ҳисоби бозӣ бо Сингапур низ ба нафъи мо 1-0 анҷом шуд. бояд гуфт баъди ду давр мунтахаби миллии мо аллакай дар мавқеи якум қарор дошт ва бозии охирин бо Қирғизистон ки мусовӣ анҷом шуд, чизеро ҳал намекард. ба ҳамин тартиб мунтахаби миллии мо дар таърихи футболи тоҷик бори нахуст ба ҷоми осиё роҳ ёфт ва ин нуктаро ҳам бояд зикр кунем ки дар саргаҳи мавсим мутахассиси харбатӣ Петр Сегет ба симати сармураббии мунтахаби миллии Тоҷикистон таъин шуд ва мунтахаби мо таҳти роҳбарии ӯ то имрӯз дар ягон бозии расмӣ шикаст нахӯрдааст. бешубҳа аз ҳама дастоварди назаррасе ки дар соли 2022 футболбозони тоҷик ба он муяссар гаштанд, албатта ба даст овардани роҳхати ҷоми осиё 2023 мебошад. ва хушбахтона бори аввал дар таърихи футболи меҳан ба мо ба футболбозони тоҷик ин дастовард муяссар гардид. лекин ҳаминро ногуфта намонем ки вақте ин ё он дастовард ба амал мебиёяд, вақте роҳхат мегирем барои иштирок дар мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ, ҳамон шодию нишод ба фикрам ки ҳамон рӯзи ба даст овардани ҳамон чӣ аллакай бояд ҷанбаст шавад, аз рӯзи дигар аллакай шурӯъ карда мо бояд оиди омодагӣ барои иштирок дар ин мусобиқаи бонуфуз бошад. Дилхоҳ мусобиқа ҳамин аст, дилхоҳ дастовард ҳамин аст, дилхоҳ роҳхат ҳамин аст. Чунки ба даст овардани роҳхат ин як марҳилаи аввал аст, як қадами устувор ҳам бошад, лекин қадамҳои аввалин аст. ва имрӯз ҳамаи масъулин, ҳамаи онҳое ки барои омодагии хуби дастаи мунтахаби миллиамон ба ин мусобиқаи бонуфуз вобаста ҳастанд, бояд мо дар якҷои кӯшиш ба харҷ диҳем ки ватани азизи худро шарафмандона дар ин мусобиқаи бонуфузи қурраи осиё муаррифӣ намоянд. ҷавонони зери 20 солаи Тоҷикистон ҳам имсол ба дарёфти роҳхати ҷоми осиё ноил шуда ба хазинаи футболи тоҷик як музаффарияти дигарро замъ карданд. мунтахаби зери 20 солаи мо дар гурӯҳи худ мақоми аввалро касб карда ҳуқуқи ширкат дар ҷоми осиёро пайдо кард. дар даври охирин дастаи Тоҷикистон бар мунтахаби Камбоҷа бо ҳисоби 2-1 даст боло шуд. голҳои Амадони Камолов ва Бежан Нишонбойзода ин пирӯзиро ба мунтахаби мо таъмин карданд. мусобиқаи мазкур соли оянда аз 1 то 18 март дар Узбекистон баргузор хоҳад шуд. Наверное, это большое событие для Таджикистана, но я уже знаю, что команды уже выходили. Это не первый раз, поэтому боязни не должно быть. Вот теперь нужно очень хорошо подготовиться, чтобы достойно представить страну на этом турнире. дар соли сипаришуда мунтахаби зери 17 солаҳо низ ҳаққи иштирок дар қисмати финалии ҷоми осиёро пайдо намуданд. шогирдони Раҳматулло Фузайлов дар даври охирин тавонистанд ҳарифони афғонистонии худро бо ҳисоби 2-1 мағлуб созанд. Беҳрӯз Хуҷаев ва Диловар Ҷамшедзода муаллифони голҳои мунтахаби мо дар ин бозӣ буданд. Подводя итоги, я думаю,
Для таджикского футбола вообще 22 год очень успешный, удачный. Я думаю, нужно в этом дальше продолжать. Значит, мы идем по верному пути. А то, что касается непосредственно сборной Ю-16, Ю-17, то, что пробились на чемпионат Азии, я думаю, мы уже все планы составили. Руководство, надеюсь, утвердит. Будем готовиться. Еще место не определено, но я думаю, в ближайшее время определится. У этой сборной потенциал огромный. Я думаю, будущее футбола Таджикистана, все впереди, и все будет хорошо. И то, что федерация планирует, ставила задачу Орзу-26 попасть на чемпионат мира, я думаю, мы на правильном пути. И сейчас, знаете, все понимаете, даже тот же чемпионат мира показывает, что все умеют играть в футбол, все научились. Сейчас никакой недооценки соперника не может быть. Из-за этого с полной самоотдачей тот же Афганистан, та же Монголия, они на хорошем уровне. Именно благодаря, опять же, Федерации футбола в преддверии подготовки к отборочным играм нам предоставили сыграть турнир в Ташкенте с сильными сборными. И за счет этого мы сделали выводы, сделали анализ, ввели коррективы в подготовку и добились должного результата. агар се мунтахаби мо дар раванди сол роҳхати ҷоми осиёро ба даст оварда бошанд, пас мунтахаби футзалбозони мо имсол дар ҷоми осиё бозӣ карданд ва бояд гуфт ки баромади мунтахаби моро метавон хуб арзёбӣ кард, зеро дар ниҳоят мунтахаби мо дар панҷгонаи беҳтарин ҷой гирифт. хеле соли пурбаракат ҳам гӯя мешавад барое ки бачаҳои мо мунтахаби футзал тавонистанд ки дар осиё бозӣ кунанд ва бозии хубам нишон диҳанд ва чӣ хеле ки дар рейтинг маълум шид, бачаҳои мо дастаи мо дар панҷгона шомил шуданд. усулан ба ин рӯйдодҳои хубу хуши муваффақиятҳои футболи тоҷик иктифо намеёбанд. истиқлол бо он ки мақоми аввалро дар чемпионати имсола касб кард, роҳхати лигаи чемпионҳои осиёро ба даст овард ва акнун чун 2 соли пеш тоҷикистонро дар ин мусобиқа муаррифӣ хоҳад кард. Истиқлол будет играть в Лиге чемпионов. Это большая ответственность. Это очень большая ответственность. Почему? Потому что это наиболее высокий турнир, что в Европе, что в Азии, Лига чемпионов. Вы прекрасно знаете, в Лиге чемпионов играют сильнейшие клубы. И также Таджикистан будет представлять Истиқлол уже в 3-й раз. Укрепляться будем? Однозначно. И будут изменения в клубе. Ну, об этом сейчас не будем говорить. Пока рано, да. Ну, в каком плане рано? Уже надо начинать, и практически уже ведется работа. Просто объявить рано. Объявлять рано, а мы пока в отпуске. А в принципе так, работа над этим уже идет. агарчи равшан ба мушкилоти умда дар раванди мавсим дучор шуда ҳатто сармураббии худро иваз кард, аммо тавонист ки мақоми дуюмро касб кунад ва ин мавқеъ ба равшан имкон медиҳад то дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё бозӣ кунад. мавсими хуб буд барои равшани клуб, чунки мо ҷои дуюмро гирифтем. Чӣ хеле ки ба маго маълум буд, мо гуфтем ки мо бояд ба АФК ва Кубоки Осиё бароем. Барои ҳамин мо як кӯшиши бисёр кардем, бозиҳои хубам бачаҳо нишон доданд. имрӯз мо дар пеши мухлисони худ сарбаландем ки он гуфтаҳое ки мо роҳбарият гуфта будем иҷро шуд. хуҷанд ки ҳамеша дар назди худ вазифаҳои баланд мегузорад, ин мавсим низ тавонист дар сегонаи аввал ҷой бигирад. медалҳои биринҷӣ ба хуҷандиҳо имкон медиҳанд ки ҳамроҳ бо равшани кӯлоб дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё ширкат кунанд.
Сезон, по правде говоря, очень был сложным, потому что первоначально у нас были задачи другие совсем. Вы сами понимаете, из-за разных ситуаций мы потеряли своих ключевых игроков, и трансфер уже был закрыт, мы не смогли подписать других ребят, и было очень тяжело. Но хорошо, что мы добились минимальной задачи, что попали в зону АФК, а иначе это был бы полным провалом. Готовиться сейчас, я думаю, что с января мы начнем готовиться, также на трансфере уже работаем, будем укреплять состав и под АФК будем заявлять ребят. имсол барои аввалин маротиб чемпионат бо формати нав бозида шуд. дар шурӯи мавсим лигаи футболи тоҷикистон бо баргузории маросими қуръакашӣ аз шакли нави баргузории чемпионат дарак дод. мувофиқи қарори кумитаи иҷрои федератсияи футболи тоҷикистон бозиҳои мавсими соли ҷорӣ аз се марҳила иборат аст. хуб имрӯз мо қуръакашии марҳилаи аввал ва аниқтараш дуюмро доир менамоем ва пас аз ҷамъбасти марҳилаи дуюм тибқи ҷадвали ҷамъбастии марҳилаи дуюм ба таври гӯем ки автоматӣ тибқи тартиби системаи бергер марҳилаи сеюм худ тартиб дода мешавад. бубинед ки мувофиқи қарори кумитаи иҷроии федератсияи футболи тоҷикистон марҳилаи сеюми бозиҳо тибқи ҷадвали ҷамъбастии марҳилаи дуюм зинаҳои А1 то 5 дар гурӯҳи А ва зинаҳои 6 то 10 дар гурӯҳи Б шомил мешаванд ва гурӯҳи А дастаҳо барои касб намудани зинаҳои ифтихорӣ мубориза хоҳанд бурд ва зинаҳои аз 6 то 10 барои боқӣ мондан дар ҳайати дастаҳои лигаи олӣ. В этом году мы играли по новой системе в 2 круга, и третий круг играют с 1 по 5 место и 6 по 10 место. Это тоже сказалось. В каком плане это сказалось? В том, что появилось больше интриги. Почему? Потому что в этом третьем круге уже команды более играли все ответственно и пытались добиться больших результатов и догнать и лидера, и потянуться с нижних мест. Формат неплохой, очень много борьбы, очень много волнения было, потому что каждый тур, сами видели, все менялось, поэтому я думаю, что формат неплохой. Он более такой мотивационный для каждого клуба и в целом для футболистов. Думаю, что нам сейчас подходит такой формат, он интересный. мавсими сипаришуда пур аз рӯйдод буд ки барои нахустин бор баргузории ҷоми ҷавониро метавон дар ин радиф баршумурд. мусобиқа барои дарёфти ҷоми тоҷикистонро чунон роҳандозӣ намудем ва ҳатто мукофот бо дастгирии муҳтарам роҳбарият ҳам фонди мукофотпулӣ низ муайян гардида буд ва бозиҳои зиёд ҳам баргузор гардид, бозиҳои ҷолиб, диданӣ ва рақобатҳои хуб ҳам мо мушоҳида кардем ва ман фикр мекунам ки бисёр ҳам як пешниҳоди саривақтӣ буд ва лигаи футболи тоҷикистон дар солҳои оянда барои ташкил ва баргузории мусобиқаи мазкур албатта чораандешӣ мекунад ва ният ҳам дорем ки тасмимам гирифтаем ки мусобиқаи анъанавӣ шавад ва боз ҳам дар як сатҳи зарурӣ ва диданӣ ташкил ва баргузор гардад. ду рӯйдоди дигаре ки бешубҳа дар ёди мухлисон то дергаҳ боқӣ хоҳад монд, ин албатта баргузории бозиҳои дӯстона миёни мунтахабҳои миллӣ ва футзали Тоҷикистону Россия мебошад.
нахуст ду бозии дӯстона миёни мунтахаби футзали тоҷикистон ва россия дар қасри теннис ва маҷмӯаи обӣ баргузор шуд ки дар бозии аввал тоҷикистон ва дар бозии дуюм россия пирӯзӣ ба даст оварданд. аммо ғолибияти мо бар ҳарифи аршаде ки дар раддабандии ҷаҳон мавқеи хеле баланд дорад моро ба ояндаи дурахшони футзали тоҷик умедвор мекунад. агар кӯтоҳ карда гӯям бо як чиз ба фикрам натиҷаи ҳамаи ин бозӣ барои мо барои мухлисон ин боварӣ, яъне ки ҳамаи мо аз футзалбозон сар карда то мухлиси то кормандони федератсия ҳамаи мо бовар кардем ки мо бо дастаҳои топ, яъне ки Россия дар топ се дастаи дунё ба ҳисоб меравад, мо ба онҳо дар сатҳи баланд дар сатҳи баробар дар ҳақиқат бозӣ кардем ва баъд аз ин бозӣ мо як боварӣ кардем ки футзали тоҷик дар сатҳи нағз аст ва ояндаи футзали тоҷик боз ҳам равшантар аст. 17 ноябри соли 2022 барои аввалин маротиб дар таърихи футболи тоҷик дар ана ҳамин варзишгоҳ мунтахаби тоҷикистон мунтахаби россияро дар як бозии дӯстона қабул кард ва бояд бигӯем ки ин шом воқеан ҳам як иди футбол барои футболи тоҷик ва барои мухлисони тоҷик буд. дар ин радиф мунтахаби миллии мо дар футболи калон низ кам наомад. 17 ноябр барои аввалин маротиб миёни мунтахабҳои тоҷикистон ва россия як бозии дӯстона баргузор гардид ки даҳҳо ҳазор ҳаводорони футболро дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе ба ҳам овард. ин бозӣ мусовӣ анҷом шуд, аммо нигоҳ накарда ба ҳисоби бозӣ ду мунтахаб тавонистанд ки як иди пуршукӯҳи футболро ба мухлисон тақдим кунанд. Прежде всего, салам алейкум, Таджикистан. Во-вторых, конечно же, приезд сборной России – это большое событие. Что касается тренерского штаба, то для нас это нормально. И нужно смотреть еще с той точки зрения, что для нас эта игра как очередной этап подготовки к чемпионату Азии. ҳавопаймои онҳо фуруд омад ба фурудгоҳи шаҳри душанбе. онҳо аллакай ҳис карданд ки то чӣ андоза дар инҷа самимият аст, дӯстӣ аст, рафоқат аст ва то чӣ андоза мардуми мо футболро дӯст медорад ва умуман меҳмоннавоз ҳастанд. На фақат дастаи мунтахаби Россия оид ба футбол, балки футзалистҳо ҳам ҳатто ки вақте омадан ҳамин чизро эҳсос карданд ва худи он фазои идонае ки ҳамрӯза дар толори варзишӣ фаро гирифта буд, мо ҳама шоҳиди он гаштем. соли 2023 моро як ида аз рӯйдодҳои хубу фароҳбахши дигаре дар футболи тоҷик дар пеш аст. зеро мунтахаби миллии мо дар ҷоми осиё баромад хоҳад кард ва албатта мунтахаби то 17-солаҳо ва 20-солаҳои мо ҳам дар ҷоми осиё баромад мекунанд. ва албатта мо интизор ҳастем ки дастаи истиқлол дар лигаи чемпионҳо ва дастаи равшани кӯло ва хуҷанди хуҷанд дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё моро сарафрозона муаррифӣ хоҳанд кард. ва дӯстони азиз, барои онҳое ки дар мавсими соли 2022 дар футболи тоҷик саҳм гузоштанд изҳори сипос мекунем ва барои онҳое ки албатта дар соли 2023 барои футболи тоҷик саҳм хоҳанд гузошт бароро камёбӣ мехоҳем ва ҳама мухлисони футболи тоҷикро бо фарорасии соли 2023 милодӣ табрику таҳният мегӯем. футболи тоҷик ба пеш, тоҷикистон ба пеш.